ҳамада салом алейкум бародари азиз, як бори дигар хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 12 мошини фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хубанд, беҳтарин мошина, нархҳои дастрасанд. Навора бо диққат то охира тамошо кунед дӯстон, дастгирии моро фаромӯш намекунем. Шахсоне ки якум бор дар канали Мошини Савдо меҳмонанд, мисли ҳар вақта обуна шавед ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин, хона доранд ва мехоҳанд ки дар шабакаи мо ба реклама гузоранд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд ва мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон бародарон миннат дорем. фикротонро ҳатман дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 158 сомонии тоҷикӣ. рафтем ва мо навори имрӯзаро сар мекунем. Якум мошини фурӯшим аст Opel Astra F, соли барориш 1998, кузови хэтчбек, ранг бошад серебристи, мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор хадавой ҳамаш нағзай гуфта срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон, нархша боша гуфтесай 28500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 180000 рубл. харидори ане боша гуфтай савдо мешавад, алиш намешавад. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ваъдаи мошини фурӯшим аст бародаро BMW 5 сери S, соли барориш 1998, кузови седан, ранг бошад мокри асфалт, объем мотор бошад 2.3, сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. алиш ҳам мешавад гуфта ба ягон астраҷӣ ё ки бечка. қарор дорад мошини мо дар шаҳри хуҷанд бародарон, нақша бошад гуфтесай 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 221000 рубл. харидори ане боша муомила дорад. марҳамат шахсони мошинхар, занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидор накунед. лайка фаромӯш накун бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. ва сеюм мошини фурӯшим аст бародаро Toyota Camry, соли барориши 2003, кузови седан, мотор 2.4, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш автоматай. мошина гуфтай документош 1 моҳ шид каданжа, 4 баллони нав дора, акклиматор нав, хадавои 100%, полни шумка кадаги американка. мошин расход надорад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри ваҳдат бародарон, нархша боша гуфтесай 47000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 297000 рубл. харидори ана боша савдо мешавад, савдо дар пеши мошин. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва мегзарем ба эълони чорум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2112, соли барориш 2008, кузови хэтчбек, ранг боша мокри асфалт, объем мотор боша 1.7, сӯзишворӣ боша бензини холе, коробкаш механика. мошинча зурай мегӯяд мотор навай техас мотор дора, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Конибодон бародарон, нархша боша гуфтесай 17000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 107000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад, алишам мешавад. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. ва панҷум мошини фурӯши мо аст Opel Astra F, соли барориш 1996, кузови хэтчбек, ранг боша сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензинай бародаро, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат надорад, чашкиёш гуфтай 100%, кондитсионер дорад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Ёвон бародаро, нархша боша гуфтесай 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 177000 рубл. харидор ан боша гуфтай савдо мешавад, савдо фақат дар пеши мошин. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Nexika, соли барориш 1996, кузови седан, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор 100%, коробкаш ҳам 100%, хадавои 100%, салон нормалния, кузов тоза, газу бензин кор мекунад. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтесай 13500 сомони тоҷикӣ
ки бо рубли русӣ мешавад 85000 рубл. харидори ан бошад савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар барои маълумоти бештара дарёфт кардан дар рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1997 кузуфи седан ранг боша сафед мотори 1.8 сӯзишворӣ бошад гази бензинаи бародаро коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад баллонои 17 навзадагӣ дар ҳолати хубай шумализатсия кардагии мошин ягон камбудӣ надорад срочно фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар шаҳри ваҳдат нақша бошад гуфтеста 65000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 411000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо мешавад савдо фақат дар пеши мошин. марҳамат шахсони мошинхар занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва ногуфта намона бародаро ки шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. ҳаштум мошини фурӯши мо аст Toyota Mark D соли барориш 1998 кузуфи седан ранг боша сиёҳ мотор DI сӯзишворӣ бошад газу бензинай коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад документҳош то моҳи август ҳастай хадавои навкадагай срочно фурӯхта мешавад қарор дорад мошин дар ноҳияи ёвон бародаро нақша бошад гуфтеста 23000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 145000 рубл. харидори конкретни боша мега арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед ва мегзарем ба эълони наҳум мошини фурӯши мо аст Daewoo Lacetti соли барориш 2004 кузуфи седан ранг боша серебристӣ мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад гази бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад кондитсионер дорад камрасхудай гуфтай маълумоти бештар нависондагӣ нестай гази евро 4 задага срочно фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе нақша боша гуфтеста 30000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 189000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай муомила дорад. марҳамат шахсони мошинхар барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. даҳум мошини фурӯшии мо ҳаст BMW 5 Series соли барориш 1998 кузуфи седан ранг боша серебристиай мотор DI сӯзишворӣ бошад гази бензинай коробкаш механика бародаро мошина гуфта срочно фурӯхта мешавад документ дорад кондитсионер кор мекунад камбудӣ нестай қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе нақша боша гуфтеста 29500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 186000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ва мегзарем ба эълони 11 бародаро 11 мошини фурӯши мо аст Toyota Mark D соли барориш 1998 кузуфи седан ранг боша сафед мотор DI сӯзишворӣ боша бензини холия коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад срочно фурӯхта мешавад маълумоти бештар нависондагӣ нестай қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро нақша боша гуфтестай 22000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 139000 рубл. мошин алишам мешавад арзонам мешавад. барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшии мо ҳаст Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1993 кузуфи седан ранг боша мокри асфалт ҳабём мотор 1.8 сӯзишворӣ бошад гази бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати хубай мега соҳибаш документош 1 сола ҳастай мотор зверай коробка созай баллонои нав дорад ягон проблема хулоса мошин надорад срочно фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе нақша боша гуфтеста 31000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 196000 рубл. харидори аниқ боша муомила дора мега марҳамат шахсони мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара ҳайхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки то охира тамошо кардед моро дастгирӣ кардед. мо 2 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. дар ҳар куҷои бошед худтон эҳтиёт кунед то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.